ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯз ма шумода материалҳои қимати фасон нишон метиҳам. Ҳамаш кори дастиян. Ино интернет магазинода то 4500 то 4500 сомона нарх доранд. Ира асосан 2 метр мегиранд духтаро, вале касе 3 метр хоҳад, 3 метршам ҳаст. 2 метрш дар мо 1500 сомонаи ҳамроҳи чихолуш. Барои платья мегиранд, поча намекунанд бисёртар, 2 метри холӣ мегиранд. Лекин агар шумо 3 метр гиред, 3 метр чанд сомай? 3 метр шумо да 2000 ай, касе 2 метр мегира 1500 сомона. Нигоҳ кунед, иҷада бисёр интихобуш ҳозир ҳамаша шумо да нишон метиҳам, то охири навора тамошо кунед. Дигар материалҳоро ҳам арзонтаракорам шумо да ман нишон метиҳам. Ина марҳамат, кори дастии ҳамаи ҳами муҳраву ҳамаи ҳами кори дастии нигинай. Ина чанд намудуш ҳастай. Духтаракҳои азиз, ҳозир бо шаъи эълони ма барои духтаракҳое ки дар Россия зиндагӣ мекунанд. хоҳарои азиз, шумо агар хоҳед паплин дар Россия харидорӣ кардан, марҳамат, ма як хоҳарака шумода тавсия метиҳам. Ҳама намуд паплин дора бо нархи дастрас дар Россия ҳайхидаш ҳамаи шаҳрҳои Россия ҳам доставка мекунад. Инчунин ин хоҳарак худаш дузандаяй. Ози як-ду фасони куртоҳо, духтагиҳои куртоҳош ҳастай суратош. Ман мемонам бинен чӣ хушрӯ медуза, ҳама моделҳоро метона профессионални дузанда. Хулас инчунин канал дора дар YouTube, номи каналаш дузанда дар Москваяй. Марҳамат, ссилкаи каналаша дар комментария закрепит мекунам, дроен, тамошо кунен, подписатсия кунен. Тез борои нав меёра, моделҳои куртоҳоро нишон метиҳа, ҳама намудоша. Хулас беҳтарин каналай. Бо духтаракое ки заказ кардан мехоҳен, рақамҳои хоҳарака бинед дар рӯи экран ҳастай, анами рақамода нависен, доставкаша пурра мефаҳмона. Ина нигоҳ кунен чихе куртоҳоро хушрӯ медуза, бо украшения мекуна, ҳама намуд фасонҳоро метона духтар. Диден фасон ина яркишая, савзша бинен чӣ хелияй. И сетичниҳо ҳози модаянд духтарако. Мана ҳамаи ҳами кори дастӣ, муҳра. Мана ҳозир ман рулондам, шумода нишон метиҳам ки чанд цвет дора, беҳад фасонакан. Ина духтарако, ина миё ҳамаш ҳаминоян. 2 метрш 1500 сомон, 3 метрш 2000 сомон ҳамроҳи чихолуш духтарако. Бо ёдовар мешавам ки ира то 4500 сомона мефурӯхтиянд. Мана марҳамат, хоҳишмандо, касе ки барои арӯсако гирифтанияям хеле материалҳо метавонед дархост кунед, доставка дорем. Мана аҷоиби ҳозир мо даштагиай. Ака ҳозир бо мегзарем ба қисми дигар намуд материалако. Ино чанд сомон? ҳамино то куҷора? Анаи намуд вишивкадорои алманал, ино оригиналошанд, 1500 сомон. Марҳамат, нигоҳ кунед. Чихе вишивкаи хушрӯ дора, фасонак, чанд цвет дора. Ҳамиам сорт дора. Ай алманалаш сорти олишай. Мана духтарако, ҳозир то охир навора тамошо кунед. Ма вишивкадорои арзонтаракорам шумода нишон метиҳам. Ина то ҳами сирха 1500 ай. А и тараф чи? Ана и намудош боша алманал. Ай сери сар карда 2000 сомон. То куҷояй? То анами сабза 2000 сомон ай. Ман оригинало духтарако хоҳиш карда будем ки оригинал нишон тед. Марҳамат, ҳамиё ҳамаш 2000 ай. Ина инҷа кашолкадагиётон. Ина нигоҳ кунед. Ина 2000 сомоно дар манекен. Марҳамат, нигоҳ кунед чӣ хушрӯай. Качествашда гап нестай. Тоза бори Дубаян ино духтарако. ҳозир бо дигар чизо комбахтои барқутишам нишон метиҳам, шумо бинед. Ина ё чандиян комбахтои барқут? Ино 3500 сомон. То охири навора тамошо кунед. Арзонорам нишон метиҳам духтарако. Ина ё барқутдоро
3,5 сомон. А инаё чи? Ана ино 1,5 сомон оригиналош. Бой аё арзон доштен ку? 700 буд, чанд буд тамом шид? ҳозир ҳамаш оригинал. Анаи чанд сомон? Инаи оригинал. анаи комбахтои тоза 1000 сомон будаи духтарако. диде чанд ранг дора, фасони фасон хушрӯ. ана ино чанда? анаи намудоям 1,5 сомон. хулос ҳамаш новинка духтарако. иҷада инчунин анаи папилнакоям ҳастай вишивкадоро. ё чандиян? 850 сомон. намихе паплинои вишивкадор мепурсанд бисёр. ҳамаша? то ҳамҷара? то ҳамҷара? нами паплинако ҳамаш 850 сомони. ё тоза бори дубай духтаро якумсор хоҳиш мекарданд бисёр духтарако ки якумсортора нишон тед. марҳамат якумсорто пешниҳоди шумо мегарда. ина ё чанданд? инамино ино то ҳамо бабичкора ана нигоҳ кунед. инамиёд 600 сомонӣ. диден? хулас намихе болоям намоям 600. ин қисми болоро диден то анамо шапарака ҳамаш 600 сомонӣ. и тозашай аи мутискашам буд. хулас анамихел материалҳои фасон барои шумо духтаро. инаи 1000 сомонаҳо дар манекен бинед чӣ хеле меиста. ино 1000 сомона. комбахта шифон комбахт. тамошобино ана шолкои оригинал дубай 550 сомона я либосаш. иҷа чанд ранг дора нигоҳ кунед. нами ҳамаш рангои шолкои оригинала дубайски. мана хоҳишмандо дар кор боша шолки дубай якумсорто метавонен ки дархост кунен. ира нигоҳ кунед. иқа хушрӯване ҳозир ман шолкои арзоншам нишонтон метиҳам. и шолкои байшай шолкои оригиналаш. хулас мана нигоҳ кунед чанд хелай. диде 550 як либосшай. ана инам дошт боша духтарако шолкора 350. иям дубайская? ҳа иям дубайския? иям дубайски 350 сомон шолк духтарако. мана каседа ки дар кор боша моли тоза бори дубай марҳамат метавонед мода нависен. доставка дорем. инора бинед ҳамхе наклейкош кати рақамҳои телефони фирмашон кати. хулас борои беҳтарин пешниҳоди шумо гашт. боқӣ саломат бошед то наворҳои оянда. хайр.